дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. қоҳир расулзода дар ҷаласаи шӯрои иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуд. қоҳир расулзода бо Михаил Мишустин мулоқот анҷом дод. ташрифи додситони кулли ҷумҳурии исломии Эрон Муҳаммад Ҷаъфар Мунтазирӣ ба вилояти Суғд. бештар об нӯшед ва сабзавоту меваҷот бихӯред. сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир расулзода дар ҷаласаи шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазирони кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки дар Сочи баргузор гардид ширкат намуд. дар чорчӯбаи ҷаласа намоишгоҳи байналмилалӣ низ баргузор гардид. дар намоишгоҳ намунаи зиёди техникаву таҷҳизоти кишоварзию саноатӣ, роҳу нақлиёт, тандурустӣ ва дигар намуди маҳсулоти дар қаламрави давлатҳои аъзои иттиҳод истеҳсолшуда муаррифӣ гардид, хабар медиҳад Кумитаи иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақил. Қоҳир расулзода аз имконияти истеҳсолии Тоҷикистон дар соҳаҳои гуногун ёдовар шуда, омодагии Тоҷикистонро ҷиҳати боз ҳам тақвият бахшидани ҳамкорӣ бо кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соҳаҳои афзалиятнок таъкид намуд. дар қисмати дигари намоишгоҳ ба меҳмонон аз ҷониби ширкатҳои истеҳсолӣ ва намояндагони кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил навгониҳо ва истифодаи технологияи муосири хизматрасонӣ дар соҳаи бонкдорӣ, тандурустӣ, кишоварзӣ, логистика, саноат ва энергетика муаррифӣ гардид. дар рафти ҷаласаҳои ҳайатҳои маҳдуд ва иштироки ҳайатҳои васеъ дар маҷмӯъ вазъи кунунӣ ва дурнамои робитаҳои иқтисодию тиҷоратӣ дар доираи иттиҳоди давлатҳои мустақил баррасӣ гардид. Қоҳир расулзода ва дигар роҳбарони ҳайатҳо омодагӣ ва ҳавасмандии худро дар самти густариши ҳамкории судманд дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва гуманитарӣ иброз намуданд. дар шаҳри Сочи, Федератсияи Русия, дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазирони кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир расулзода бо раиси ҳукумати Федератсияи Русия Михаил Мишустин мулоқот намуд, хабар медиҳад Амид Ховар. дар мулоқот вазъ ва дурнамои ҳамкорӣ байни ҳукуматӣ дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ, саноат, кишоварзӣ ва фарҳангу иҷтимоӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷонибҳо муҳимияти ҳамкории байни минтақаҳои Тоҷикистон ва Русияро таъкид намуда, барои густариши робитаҳои байни минтақаҳои ду давлат изҳори омодагӣ намуданд. додситони кулли ҷумҳурии исломии Эрон Муҳаммад Ҷаъфар Мунтазирӣ ки бо сафари корӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, ба вилояти Суғд ташриф овард. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ҳайати меҳмононро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, прокурори вилояти Суғд Фурқат Хоҷазода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. зимни суҳбати самимӣ ҷонибҳо пиромони густариши робитаҳои дӯстонаи ҷумҳурии исломии Эрон ва ҷумҳурии Тоҷикистон мубодилаи афкор намуданд. раиси вилояти Суғд бо ёдоварӣ аз муштаракоти фарҳанг изҳор дошт ки бо сиёсати оқилонаи пешвои муассими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ ҳамкорӣ дар бахшҳои илму маориф, фарҳангу ҳунар, иқтисоду савдо тақвият ёфта, муносибатҳои дӯстона дар сатҳи олӣ қарор дорад. тазаккур дода шуд ки вилояти Суғд аз минтақаҳои рушдкардаи Тоҷикистон буда омода аст бо тамоми минтақаҳои ҷумҳурии исломии Эрон ҳамкориро густарӣ бахшад. додситони кулли Тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки Юсуф Раҳмон бо Муҳаммад Ҷаъфар Мунтазирӣ мулоқот карда, масъалаҳои ҳамкории мақомоти ду кишвар дар самти муборизаи муштарак бо ҷинояткорӣ, расонидани ёрии ҳуқуқи оид ба парвандаҳои ҷиноятӣ, истирдоди ҷинояткорон ва бозпас додани маҳкумшудагонро баррасӣ карданд. инчунин бо назардошти вазъ дар Афғонистон ба роҳ мондани таҷрибаи пурсамари мубодилаи маълумоти фаврӣ дар самти муқовимати бевосита ба терроризми байналмилалӣ ва ифротгароӣ муҳокима гардиданд, менависад додситони кулли Тоҷикистон. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳушдор медиҳад ки бо сабаби омадани ҳавои гарму хушк аз ҷанубу ғарб дар қаламрави Тоҷикистон болоравии заминаҳои ҳарорат дар назар аст. тибқи маълумоти агентии обу-ҳавошиносии кишвар, дар ноҳияҳои ҷанубии Тоҷикистон ҳаво 38-42 дараҷа гарм мешавад, дар водиҳо 35-40 ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ то 36 дараҷа гарм мешавад. шамол то 15-20 метр дар як сония афзоиш ёфта, аз санаи 9 то 12 июн дар кишвар тӯфони чангу ғубор ба вуҷуд меояд.
дар робита ба ин кумита дар ин рӯзҳо аз шаҳрвандон хоҳиш мекунад ки ба далели бехатарӣ дар кӯчаҳо камтар баромада либосҳои барҳаво ва равшани ранг аз матоъҳои табиӣ пӯшида бештар об нӯшанд ва сабзавоту меваҷот бихӯранд. ҳамчунин кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҳушдор медиҳад ки афзоиши ҳарорат боиси об шудани барф дар кӯҳистон ва болоравии сатҳи оби рӯдхонаҳо мешавад. эҳтимоле дар доманакӯҳҳо ва ноҳияҳои кӯҳсори кишвар омадани селро низ пешгӯӣ мекунанд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.